Аз ғаматаи нозанин азми сафар мекунам, қиблаи худ баъд аз ин сӯи дигар мекунам, қиблаи худ баъд аз ин сӯи дигар мекунам. Мераваму мебарам доғи ҷафоят ба хеш, ҳиҷру висоли туро хок ба сар мекунам, ҳиҷру висоли туро хок ба сар мекунам. Омади, крокодилчаи ман? Дефилҷона, ки ман омадам, ба хотири даст мегуфтӣ, ку ҳар шаб ман туро ёд мекунам. Ман нафаҳмидам, ё ки ту иваз шидагӣ, ё ки дар қишлоқи шумо диги шав намешавад. Не, иваз нашудам. Ту ки мара суроғ накардӣ, марам тура суроғ накардам. Какой привет, такой ответ. Во, русиди гузашти ку, не за что. Азизам, диле ки пок аст, зуд мебахшад, зуд фаромӯш мекунад, зуд бовар мекунад. Аз ҳама муҳимаш, азизам, зуд мешиканад. Барои ҳаму ҳамиро гуфтанием, ки бо дили маро нашиканӣ. Не, азизам, ман ҳеҷ вақтра фаромӯш намекунам. Ту барои ман якта бидӣ, якта мемонӣ. Ман медонистам, ки ту мара фаромӯш намекунӣ, барои ҳамо пешат омадам. Хонтонда кия, ягон кас аст? Нестан, хонаи холам ҳамашон тӯй рафтагия. Э, худоҷоне, ҳама вақт хонаи хешои туборотон, холотон ҳар рӯз тӯй боша. Э, айгиҷо, бечора духтари холам 6 сол дар фотия буд. Ина холам рафта, ай банк пул гирифта, ина пага тӯйша мондиян, тӯй дора. Анаки ма дар тӯи химон пул айгиҷо меом, ман намедонам. Ба меди мо ноша, мо химонам ай банк қарздорем. Озиам табеста, касе занг зеста. Алло. Манижа, аз Салима, азизи дилам, бахшиш, ки ман ишав пеши ту омада наметавонам. Чӣ ба шаб омада наметонӣ? Барое ки ман ишав хонаи Саъдӣ ҷура мерам. А, майли, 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 хоб. Саъдӣ, хе-хе-хе, бура, ки суннати ҷурат хонат рафтеста. Зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдан, зери деворе оризу мурдан, зери деворе оризу мурдан. Зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдан, зери деворе оризу мурдан, зери деворе оризу мурдан. Э, зиндагӣ, зиндагӣ, зиндагӣ. А зана, чо кардӣ? Саҳари рӯз хутибоита гириди гузаштӣ? Чӣ хел чо кард? Ина ози айтай трезаи ҳамсоя гузаштам. Ҳамсоя шуш сизданч гуфтастая, ки кафтарчаи ман бо ина омадестам. Мо зира дар хона омадестам, инаи ҳамсоя, инаи сингӣ шуш синзданаш мегӯяд, ки харгӯшчаи ман. А ҳами ту мара меҳрубонӣ накардӣ. Асабӣ нишав, зана, зиқ шидӣ. Ба хайни ма туро чӣ бигӯм, ки хирсанд мешӣ? Хай, мисол, ягон хел меҳрубонӣ ку, охи. Хай, чӣ хели, охи? Гавзан худат. Хай, на, мисол, хеле бугӯ: пишакчаи ман. Хай, майла, ина пишакчи ман. Охи, хеле не, ина ранги мардаки ҳамсоя занша мекуна ку меҳрубонӣ, анам хеле меҳрубонӣ бикума, бугӯ: пишакчаи ман. Хай, ина пишакчи ман. Хеле не. Хай, бу чӣ хели меҳрубонӣ кунам та? Ини хеле бугӯ: пишакчаи ман. Э, пишакча дача ҳиҷа. Мардак, маълими Далерҷон омадиян, мега, мактаб да бассейн сохтеста будем, чӣ сохтеста будем. Авая мега, ки ягон чӣ ёрдам кунед. Авай да чӣ ёрдам кунем, чӣ битиям? Ама я сил оте гисел киша. Ав худ ку. Акай Саъдӣ? Э акай Саъдӣ. Бихе синати ҷуръат омад апиши дар нигоҳ дората. Бир бугу несте охи. Э гуфтум шаки несте, ҳам қахирай ҳаста ки там пиши дар истода. Бихе ки ягон гап безеб мегӯш, асабои худум вайрона. Даст ру мешум бугу мео. Майли, майли. Чо карди Сунат? Э, Саъди сози тенҷи. Раҳмат хиднази. Меша раҳмат, э биё моне. Ҳамин рӯз дари ҳамин хонатон ҳамин тақтақ мекунам, на овозат мебурад, на ягон чи. На ма гуфтам ака биё инҷо да бишинем чақчақ карда. Э бовар ки Сунаҷон ҳам дини экзамен нарафту будем. Ҳамин хел бовар ки монде шидам, ҳамин хомерам мехезум, хомерам мехезум, а бефиригим намероям. Ба экзамен супордам гуфта бах то бегара хоб мере охи. Ман ака дар телефоном интернет гузарондам ки биёй вайфай ма гирон кунам, ҳар дубон интернет будуроем кор кунем. Телефоном заряд надод, заряд пур шува. Ба мегирем охи, ба шав ба шав медуроем. Хай мешава, мешава. Э, ба ту экзамен чӣ хеле супордӣ? Экзамена? Экзамена дини ҷуро медон чӣ хеле кард? Он аму лист имтиҳония ку, лист сафед. Ачор, ачор. О, коғази сафед. Наму холиро бурдум ам хел экзамени супоридум. Ба ту чӣ кор кардӣ? Ман ранги ту супоридум. Чӣ хел ранги ман? Дуняму листи сафед айку ачори гуфтагӣ. Унам хелера бурдум, холи супоридум. Э, ту бояд хеле намекардӣ. Чуа? Ҳоли ҳам муаллим фикр мекунӣ ки худмон айрӯи якдигармон рӯбардор кардагем. Бача ки бошад? Биё ҳамсоя. Алайкум салом, биё. Биё будуро, будуро. Ассалому алайкум ҳамсоя. Ва алайкум ассалом. Назир ҳамсояҷон. Раҳмат, раҳмат. Акай Синат пешит омадам. Тинҷӣ бад ҳамсоя? Изона мекашам, як бачаи хата тарбия карда наметонӣ. Бо чо кард ҳамсоя? Чӣ хел бо чо кард? Ҳар рӯз ай қафои духтари ман медавад, духтари мара ғам мета. Ҳамсоя, хай ҷавонӣ айда, бача ҷавонӣ карда рафта, масалан, ай думи духтари тохи. Не охи ака, ай қафои духтари ман мера, духтари мара ғам мета, мегам ма аз сигарет тебкашим, аз сигарет тебкашим. Ту худ я одаем ба ақл. Медонӣ ки духтари ман сигарет намекаша. Духтари ман якиҷо сигарет дора ки бачаи тра бута. Охай духтарат ки сигарет накаша ҳамсоя, худат буташа.